Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Аммо баъд. Салому дуруди бепоён, ҳамватанони азиз, бо шумо ҳастам Абдухалил Восиев дар барномаи Дурахши ҳақ. Имрӯз хостам дар бораи хоин кист каме суҳбат кунам, каме ба шумо маълумот бидиҳем. Хоин кист бояд мардум бидона. Ба ҳамин хотир бозам салому алайкум мерем. Бародарони азиз, кадом шахсҳоро хоин гуфта мешавад? Хоин ҳамон инсоне аст, ки дар сари қудратай мансаб дорад, суистифодаи мансаб мекунад, ӯ хоинай. Ё ки Раҳмонов хоинай, инаи блогерое ки имрӯз ҳастанд, ино хиёнаткоранд ва ё хоинанд, ино хиёнаткор. Бигем, ба қавли тоҷикӣ, яташ дурӯғ мегӯяд, яташ дурӯғ рост кунад. Ҳамин қадр мушкилиёро мебинанд мардум, мо пешниҳод мекунем, мегӯянд ки не, ҳама хубай, свет ҳаст, намедонам, мушкилиҳои ҷомеаро намебинанд. Мо занг мезанем ба дохил, мефаҳмем ин чизҳоро, занг мезананд ба мора, мефаҳмем ки чӣ гапай дар Тоҷикистон. Ино мора хоин мегӯянд. Ман хоҳиш мекунам, ки бибурое тарафдории Раҳмонов, доказать кине, ки ман чӣ кор кардам, ки имрӯз хоинам. Агар биромадам, як канал кушодам, мехоҳам суҳбат кунам ба мардум, ин хиёнат нест. Конститутсия ин чиза мана иҷозат додагиай. Ман метавонам, ки фикру назари худма баён кунам, ё ки дар ягон ҳизб ҳаракат бидром, ё ки худам ҳизб таъсис битиҳам. Ин чиза қонун иҷозат додагиай барои ҳар як шаҳрванд. Аммо дар ин давлати демократӣ мо дида намешавад, ки касе ки мухолифи режими Раҳмонов боша, имрӯз барои тарафдории Раҳмонова ё ки намедонам, хоинанд, ё ки чизе ки унвон метиҳанд хичон. Ба ҳамин хотир ман хоҳиш мекунам, ки касоне ки тарафдории Раҳмонове, биёе суҳбат кунем. Шуморо ман бигӯм, ки Раҳмонов автоматӣ хоинай. Вақте ки роҳбари давлат порчаи замина ки мефурӯша, автоматӣ хоинай. Ба ҳамин хотир ай мо хафа наше, ки мо имрӯз мебироем, зидди Раҳмонов гап мезанем. Раҳмонов бояд ба истеъфо бирава, корношоям шудагиай. Як ҷавон биёя, як одаме биёя, ки битавона давлата идора карда, як коре карда битавона барои давлат, барои миллат. Бахшиши зиёд, бародарои азиз, ҳамин мана овозам ҳаст ё нест? Ман ҳамин ура карда рафта задам, ҳаминҷа бинависе, хоҳиш мекунам. Имрӯз камтаракам маза нест, хостем, ки майдона холӣ намонем, бироем, каме суҳбат бикунем. Хош, хоҳиш мекунам, агар ҳаминҷа касе моро шунидаиста боша, аммо бине, ки садо ҳаст, ё ки бине, ки ҳамун ссылка мондагӣ дар таи навор, ки битавонанд мардум даромада. Мисла мехостам бифаҳмам, бинависе, хоҳиш мекунам. Овоз ҳаст, ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. Ссылка рам ба фикрам, ки ҳаст. Инак, дар бораи калақоқи Аюб ман як чи намефаҳмам да, мардуми шарифи Тоҷикистон, нахо шумо Аюба бовар бикунед? Ино просто ҳуши мардума доранд мекашонанд, тамом. Агар касе ки Аюба бовар мекунад, 40 рӯза, ин 40 рӯза намозиш барбодай. Ин ай шайтон уснай, ягон гапи рост надорад. Мебироя, ина мара дар бораи оилаи ман, дар бораи оилаи бародаро мебироя, видео мекунад, паат дурӯғ мега, рӯша сиёҳ мекунад. Просто мардуме ки моро намешиносе, ӯро қабулш мекунед, барое ки ӯ одам гуфт гапша. Бояд ки мо бироем, бигӯем, ки дурӯғ мегаин. Ин намедонам, Раҳмонов дар даҳанаш туф кардагиай. Юрист мегира хича. Вақте ки юрист бошӣ, ман як чиза намефаҳмам, ки дар Тоҷикистон чӣ ба як одами баақл, як одами профессор, як муаллим, як юрист раисҷумҳур намешававу як одами колхозник фақат метавона бишава? Ё ки имрӯз ина Бачаш ки боша, дар ягон ҷо нахондай, генералай. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, лайкотона бимоне, поделить бикуне, биёед суҳбат бикунем, бародарони азиз. Хоин кист? Мавзӯъ ҳамин аст. Иншаалло ки дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем имрӯз. Хош. Ба фикрам ки ҳама хубай. Дар бораи Адибек. Адибек, хато накӣ, бачак, дар ҳаётат. Шумо худтона душман карда шудед. Ба кӣ? Ба миллат. Шумо медонед ки ай ҳама массави муҳоҷир бисёр дар Русияй, дар Москвай. Шумо дар ҳамон ҷо озодона гашта шудед. Иқа тӯҳмат, иқа дурӯғ, иқа нисбати як инсон як чӣ меге, кадом рӯза меқапанд, дар ягон қобча мегиранд ту. Ба ҳамин хотир бояд шумо коре бикунед ки душмани мо набошед. Ба ин рӯзо чанд касҳо занг мезананд, ака ҳамин одама чӣ хелиш бикунем? Бародарои азиз, ман намехоҳам ки на Адибекша, на Аюбша, на дигарша, на дигарша ягон кор бикунед. Ино иншаалло ислоҳ мешаванд. Ино дасти бирида доранд, инора қапидагӣ намедонам, зулмшон кардагиан. Ҳамин фазои ҳаминора озод бимоне. Биё Аврупошу биёре. Агар аввал лаънат ба Раҳмонов наган, ман последний инсон. Ино фазошон озод нест. Ино ҳамин қадар як сетка дохтагишонанд. Барои зидди мухолифин гап занӣ. Тамом. Учен ягон раҳ уно надоранд. Дига мебироянд, чизе ки мехоҳанд дар саршон боша, ҳам гуфта рафтан мегиранд. Бале. Хош. Кие иҷа? Ҳамин ссылка мондагӣ неста чие? Бародарони азизи ман. Якта хабар гирифта бирое. Хош. 200 чанд нафар дора имрӯз моро тамошо. Бародарони азиз, лайкотона фаромӯш накунед, то охири барномаро бо метавонед бигиреш. Омаде, хуш омаде, биҷиқе лайкакотона поделить бикуне. Ссылка гузоштагия метавонед ки ба тариқи ссылка биёе суҳбат мекунем. Хош. Бародар азиз, як соат, ним соат иншаалло ки мешинем. Пас он моро қафои кор меберем, бо бегаӣ иншаалло ки эфир дорем. Ба ҳамин хотир не, бародарои азиз, блок кунева касоне ки дашном мекунанд, ҳамонро блок кунед. Барои ки як одам ҳаминҷа ба номи Саида, ҳамонро бовар ки ҳечи наёфтем ки вай блок гӯш кунем. Да ман нишонаш наметиҳад. Ба ҳамин хотир Салом алейкум. Ва алейкум салом. Созӣ акаҷон, хубӣ? Ташаккур. Саломатиёт хуб? Алҳамдулилло, хубем. Машаалло. Мо ҳамин кам-кам рӯзона баромад мекунӣ, мо омада метавонем, ба шаб баромад мекунем, мо қариб 6-7 соат вақт чӣ дорем? Разница дорем, чӣ карда наметонем ака. Не, иншоалло мо вақт ёбем, саҳарам эфир мекунем, бегаҳрам. Гарени хуби. Чи ака, дар бораи блогероаю, дар бораи хоино мена? Хоин кияй, дар бораи хоино мехоҳем суҳбат кунем. Хоин Раҳмонов, хоин ҳамон инсоное ки имрӯз дар сари қудратанд, ҳамоно хоинанд. Мо хоин нестем, мо ватандӯстем. Не, акаҷон, охи ина блогерои мо бисёрш мешинанд, мо қариш мондагианд, мешинанд кати бародарон намозшона мехонанд, бо мераванд дар ФСБ биздишон мекунанд. Ово хоина ё ки мо? Мо дар ҳаёт ягон каса нафурӯхтем. Ҳамин хеле ин чиза фаҳмидан мумкин ай, ба ҳамин хотир охи иш иша мунофиқ мега, иш иша кофир мега, иш иша ҳақорат мекуна, иш иша тӯҳмат мекуна. Ба як касе як чиз гуфт, мехезанд дар сарошу трусикошу кашидагӣ гап мезананд. Бале. О фақат якам як бачаи тоҷик як гуноҳ кард, ҳама каса бихезанд амора видео кунанд. Як миллат дигар тоҷикам мезананд, ҳеҷ намегӯянд, хаб дамош дурун. Бале. Но хан хан омадӣ бирафтӣ. А би акаҷон, ягонта чиши ту гарениё шуд, ягонта мо дар ҳамин ҷоем. Гап нест, ҳаминҷа интизорам ку ягон тарафдори Раҳмонов меояд. Худо бизана шу. Бале. Бовар кунорам, я дар як ҷо бигем лиқ шида будем, бисёр чиёра блогерора навистем ки хаям хелиам хелиай, як душмоно кардан, як душномо кардан ки то бас гуфтана. Ма мебаре гумши пато. Чанд ха процент мети, чӣ мети, ӯ хелӣ мети, ма бре гумши. Бале. Ино аксарияташ ҳаромхӯранд, дар ҳамин Русия меоянд ба посредникӣ, ба прописка, ба патент, ба ҳамин хелакӣ мардума менанд документҳои дурӯғакӣ, намедонам. Хиёнаткор асосӣ ҳамино ҳастанд ки муҳоҷирро ғам метиҳанд. Бо имрӯз мебуроянд ба чеҳраи мардум, намедонам, айнуми миллат мебуроянд, гап мезананд, мегӯянд ки мо ихе менем, мо ухе менем, мо шумо бояд ягон кор накунед, ин корро бояд пасол бикунад. Пасол бояд шаҳрвандоша дар кадом давлате ки ҳаст бояд дастгирӣ бикунад. Шумо кие? Ё акаҷон, лошахроанд, лошахро. Бале. Бале, ин қад қавбош ҷамъ шуда, ино кори пасола осон мекунанд, тамом. Мераванд сум ҷамъ мекунанд, муҳоҷиро бояд мурдара равон карданда барои як чӣ, ино дигар кор надоранд. Агар ин кор бояд кори давлат боша, кори пасол бояд боша, як шаҳрванд бояд вақте ки дар як давлат ягон кор мекунад, то ӯҳдадоре ки бирай бигирӣ биёриша. Ино ки бошанд, биёй мардум ёрдам битие. Давлат барои чи агани вақте ки ман раҳ ма худам бисозум, мусталба ма худам бисозум, намедонам, муҳоҷир вақте ки ягон балода гирифтор мешавад, давлат ёрдам натиҳад бо мардум. Тамом, хеле давлат чӣ дар кора? Ба ҳамин хотир мардум бояд зирак боше, бояд бихезе ҳақ ҳуқуқитон талаб кунӣ. Свет ҳаст, дида соде ки ҳар рӯза Муҳаммад Иқбол занг мезанад, дигар бачаҳо занг мезананд, қатъиан горсветҳо гап мезананд, свет ҳаст, танҳо наметиҳанд. Ба ҳамин хотир бояд мо мардум бояд бихеза ҳақ ҳуқуқ худаш талаб кунад. Истеъфо Раҳмонов, ё барқ, ё истеъфо, ё ин гапҳоро бояд шиор карда гуфтан дар кор. Акаҷон, бисёри мо духмон шикастагиай мо бисёр аҳамият метим дар ин видео, дар чизо ютубда. Дар ими блогеро медроя ҳамун ном кати мега это шери нари ӯ маймунай, да ӯ медроя бо ҳамун гапа мега это шери нави ӯ маймунай. Да барои бародарои мухолиф медроя мега шербача ба пеш, да ӯ ки калақуруд медроя бо ӯ рамтарӣ мега. Бале. Чи ака хап дама ягон кас нест? Не, вале мардум хованд чи? 315 нафар тамошо дорад. Ман ҳамин чиза намефаҳмам, ки ҳамин ссылка мондагӣ нест дар таи ҳамин навор. Не, ҳастай, чун ба ҳам ба ссылка даромадам. Як бумоне мардум 300 чанд нафаре бумоне, лайкакотуна, бародарои азиз, поделить бикунем, мардум биёянд. Имрӯз 1-2 соат суҳбат мекунем, пас он худоҳофизӣ мекунем. Манам худман маззам нест, овозом гирифтиянд. Аллоҳ шифои комил така. Ташаккур. Салому алайкум, Аброр, бифармо. Салому алайкум, чо кардӣ, устод? Сӯзи хубӣ? Ташаккур, ака. Устод нагӣ, ҳамин бародар хубай. Акам асадай. Бифармо. Ма Тоҷикистон занг задаистам. Рости гап, язм безебай, ягон ҷои соз да бишинам, занг занам як бори дига. Майли, худо нигаҳбонат. Гап неста. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Сӯзи, ака, хубе, кору хубам? Ин ном чӣ хелия? Минсура чӣ хелия? Бифармоед, бифармоед. Ака, кадом донишгоҳро хатм кардагӣ худ, ака? Ҳамон ҷое ки Раҳмонов хатм карда, ҳамонҷо. Ягон ҷоро хатм кардагӣ неста. Раҳмонов? ПТУ хондагӣ. Мо ПТУ хондагем, бачаи хеш. Ман даъвои илми зиёд будан ай Раҳмонов надорам. Ман баровари ҳавай савод дорам. Ман мехоҳам, ки биёя иҷа, қатъи суҳбат кунам, бироя қатъи мардум, ай мардум савол ҷавобш бикунанд, дар саволои мардум ҷавоб бития. Барои чӣ намебирояд назди мардум? Ҳамаи президентҳои рӯи дунё онлайнӣ менанд ё ки ҳамихе ягон ҷаласа мекунанд, ки ба мардумаш гап мезананд. Раҳмонов ягон бор қатъи мардумаш гап задагӣ нест, фақат ягон ноҳия меравад, иқа маълимаву иқа студента, иқа ҳамун коргарои ҳукумат меоянд, дар пеш меларзонанд, тамом. Чӣ ба пеши мардуми оддӣ намебирояд, ки мушкилӣ чияй, мушкилитона бигеда, ман мушкилитона ҳал кунам? Вақте ки раисҷумҳури мардумӣ боша, мерава пеши мардум, медроя, мегӯяд, ки мардуме, чӣ дард доред ҳамин шумо? Як бор на ай муҳоҷир пурсида, на ай ҳамун мардуме, ки дар даруни Тоҷикистонанд. Як бор намерад дар шаҳру ноҳияҳо бипурса, ки ҳамин шумо чӣ камбудӣ доред? Хиёле мекунад, ки ҳама ранги худаш хубай. Калмаз. Бале. Мекум, ҳами 2024 чира выбора онлайнӣ кна. Масалан, бачашамона, Рустама, шумо, Ҳусейн тағо, акай Маҳаммад Иқбол, ҳама кандидатҳо шамоне, ки мардак боре выбор чӣ шава, онлайнӣ. Бале, мо ҳамин чиза талаб мекунем, ки биёй онлайниш бикунем. Ку ки овоз мегирад? Мо демократҳо. Онлайнӣ шава. Бале. Ай онлайнӣ кардан да як тир да пешониш бизани, ӯ хубтар. Ай ки онлайн. Бародари азиз, бародари азиз, ман дар як чи ҳайрон мешавам да шумо. Ҳамин Раҳмонова ба киштанаш ку бояд мардум хирсанд нашавад. Раҳмонов бумра, шумо медонед, ки бо мо 10-15 соли дига қарз метиҳем. Мо мегӯем, Раҳмонова бадбахта зинда биқапем, ӯ пулои дуздидагиша биёрем ба давлата. Раҳмонова бикишӣ ё ки бумра, ё ки бигреза, тамом, бояд 10 соли дига кор мекунем. Ҳамин чӣ хеле ки ҳозир аст, бо қарз метиҳем 320 долларай. Чанд қарз дорем ай Хитой? Як шаҳрванди Тоҷикистон 320 доллар, 330 доллар, 10 миллион одам қарздорай. Чӣ кор карда ин пула гирифтай? На раҳи дуруст дорем. На маорифи дуруст дорем, на заводай, на корхонай. Просто дуздидагиам пула зиндагӣ доранд, тамом. Ба ҳамин хотир як каси дига Душанбеам гуфт. Аброр, салом алейкум, Аброрбой, бифармо. Салом алейкум, ака, хеле устод, созӣ, хубӣ? Ташаккур, бародари азиз. Устод наге, оли мо ба устода нашидем. Не, устоди ман, рости гап, да ҳамо Муҳаммад Иқбол да домуло, короче, тамошо кардам, як чизи худат маъқул шуд, як пешниҳоди худат кардагӣ. Мо ҳозир дар Тоҷикистонам, бахшиш, яке телефоном связаш безеб мешавад. Да, хоб, пешниҳод карда будӣ, камтарак дар ин бора гап задӣ, не ки вай рафтӣ. Масъалаи плакатҳои Раҳмонова, мақсад, чиз кардан, задан ё дигар дигар кардан ё дарондан, санқати задан. Хоб, чӣ гуфтанӣ дар ҳамин бора? Мо бачакҳо, мисол, дар Тоҷикистон ҳозир Крест бинависе, бача, як сурат партои ба ҳаймана, крест Раҳмонов, намедонам, баги гов бизанед ҳам болои рӯш, ҳам плакатҳое ки дар қади кӯчаанд, бизанеш, ба тухм бизанеш, ягон кор бикунед, сурат бигиред, истеъфо Раҳмонов дар ҷо бинависе, намедонам, газета бироре, суратоша дар ҳар ҷо бипартое. Э бача, ин таблиға ки дар дарун агар мардум бифаҳмад, ки ҳо, уже мардуми мухолиф ба дарун омадай, инқилоб ҳами ба худо наздикш мемонад. Просто мардуми Тоҷикистон намедонад, ки дар ҳами дарун ягон одами мухолифо ҳаст. Агар ин мардум ранги рӯи Раҳмонов безорай, агар як одаме бошад, ки суратҳои Раҳмонова бигира, истеъфо Раҳмонов, стоп Раҳмонов, Раҳмонов диктатор бинависа, бипартоя, тамошо кунед, ки мардум дига чихе чанд худшон дига мекунанд. Просто як бор як инсон дар кор, ки ҳамин корро бикунад. Е бародар азиз, шав бикунед, е усталбаи район бира бичаспунаш, намедонам, ҳазор ҳила не ки намедонам. Мутаассифона, имрӯз ҷавонои мо ҳамин хеле систе ҳастанд, ки, бародарои азиз, ҳамин корра касе мекунад, ман мукофот. Бовар ки, устод, устод, бовар ки, падари ма вақте ки шунавид ҳамин гапи тира, мо дар замин кор мекунем, мақсад, гапҳои хута гӯш мекунем, чӣ хела, короче, шунавид, гуфт, ки гап нест, ана пешниҳоди хуб, гуфт, ман якум бор шунидам. Не, гуфт, ки домуло, гуфт, аҳамият пешниҳоди Алмазбоя не, ки хай вай кора пешниҳоди хуб ҳамия, ки ай дурун, масалан, плакатошона, ман, мисол, тарафи Фархор, дигар ҷо мерам, ҳамин дига мекунам, поле плакатош дар раҳ мондагия, ягон кас нест. Метавонем, ки ваёра, мисол, санқати зада дарондан беҳтарин кори, мисол, ҳамия не, ки шумо ҳамира чӣ ба пешниҳод намекунед домулоба ё ман намедонам, чӣ мегӯед ин бора? Мо мегӯем, бародари азиз, мо мегӯем мардума, ки мардум, як кор бикунед ҳами дарун, ки бигӯянд, ки ҳо, ҳамин мухолифот ҳамин дарун яда одам доранд. Ин мардуми оддӣ худаш мехезад дига. Просто мардуми оддида як одам дар коре, ки ҳамин корро як бикунад, нишон бития, дар як ҷо истеъфо бинависе, намедонам, як сурати Раҳмонова алов бизане, як кор бикуне беовоз. Ина мо ай Тоҷикистон салом алейкум, рафт, тамом, дига ягон гапи зиёд не. Мо ай Тоҷикистон ягон ҳамун заминои кӯҳо Тоҷикистон нишон метӣ, маълум ай, ки Тоҷикистон, мисол, и Аврупо да охилаки ҷо нест. Сурати алов мезанӣ, истеъфо Раҳмонов, тамом. Гап нест, ман медонам, ки агар худ дар Тоҷикистон мебудӣ, барвақти корро кабди, шанс надорӣ. Хуб, гакае ки, устод, мо ай дурун, мақсад, кӯшиш мекунем, ки полни тарасода суратҳош часпондагиан, мебинем, ки бензин қатъӣ метавонем зарб те плакатое, ки дар рекламаҳо загия, ҳамун ягон шукрона кунем, ки ман ҳастам, гапошам ҳаста дар. Бале, як баклашка қак саларкаи бензинае мегирӣ, як пахтаяк ҳанӯз гирун шуни мепартоиш дар ҳамун плакат, 5 секунд месудан, 5 секунд видео кунӣ, басай. Раҳмонов, мо тара намехоҳем, тамом дига. Алмаз, агар ҳами суми нақд бугӯя, кам милесо, ҳамҷа килоташо дар метан. Чихе, чихе? Мегум агар суми нағз буду милисо дар Тоҷикистон хучу дар метан суратошо. Бародари азизам, я инсон ҳамин корро бикунад, баъд ба ман медонам ки чанд қаш битиям. Не, охи мегум суми нағз бугам милисо хучу дар мегиронанд. Ҳар чи шиданаш мумкин е. Во барои сум любой корро метунам ака. Барои сумуш устод ягон фикр накард. Вақте ки омади президент шидӣ, мақсад ҳамун қар просто благодарит мо ки ҳамун вақта мо интизорем ай худо. Иншалло. Ташаккури зиёд, бародарони азиз. 500 нафар дора тамошо. Бумоне, бародарони азиз, ҳамун лайкотона поделить кне видеора. 160 лайк ай 500 нафар. Бумонеш, э бародарои азиз, дар охири барнома бигиреш, то ҳамин барнома тамом шудана ҳамун лайкотона бизане, ҳамин видео паҳн шава, тамом. Бо метавоне ки бигиред лайкотона. Бо ман даша мегум ту ки бародарои азиз, казоне ки лайк. Устод, ман як охирун сухана бахшиш мегум, ман мерам. Устод, устод, ман охирун сухана гум ки ман связм безеб мешава. Бахшиши калон, устод, ман ай Тоҷикистон нози связа медонам, ай Тоҷикистон вай кардестам, занг задестам. Ба номи Оллоҳ қасам, ман қасам мехӯрам, ман лайк мондестам. Мехоҳам лайк дар любой видео мондестам. Чӣ ба ё меринанд, чӣ блин ё метарса, хай ки она шо бара, и ҳамин хела бояд страдать кунӣ, бояд вай кунӣ, дигар хел кунӣ ки як корот пеш равад. Чӣ ба меринанд, лайк монанд? Ман ҳайрон мемонам ки дар завод дар як бача буд, видеои тура тамошо мекард, панҷ вақт намозша мехонд, кафе клуб намерафт, мерид я лайк мона. Блядь, намедонам чӣ хел дар пеши Худованд ҷавоб медиҳанд ки я лайка, ҳамин я лайка моне. Не, бачо, мирғ нашин, э беахло, мирғ мирғ нашин, моне лайка она шо бара. Валлоҳи қасам, ман лайк мемонам. Инами просто майли, ман сарам камтар вайрон шид ай беномус. Устод, Худованд нигаҳдор, короче. Худо нигаҳбон. Истеъфо Раҳмон. Истеъфо Раҳмонов. Бен ҳамия шаҳри Россия дар мака кати бачаҳои тоҷик бисёр чақчақ мекунем, рафтуомад доштем. Ва кати Ҳусейн тағо гап чап сар кардем, Ҳусейн Ашуров кати. Ман пешо меомадам, мегуфтам ки хай бачаҳои наметарай, наметарай. Ба худо ҳозир ягон чиз катим салом алейк намеям. Салом алейк мекунам, мегузарам, меравам, талхашу кафидагӣ ай. Ма бача накитари гумша. Метарсам. Духшу слаб яка. Бале. Мо чақай дух мо слабиш табха тез мешканад мона. Бале, салом алейкум. Абдурраҳмон, бифармо, бародари азиз. Салом алейкум, бародар. Алейкум ассалом. Ҳозир як бародар баромадам, плакатҳои хитан дар кор гуфт. Ман тарафдори ҳамону як чизаш ба тарафдор не ки ҳамин иди картошка муборак кареку ҳамоно насӯзонад шуд. Ҳамон иди картошкаш истад. Иди картошкаш истад. Дига ҳама ҳамин плакатҳои сӯзонад, майлаш ҳамин иди картошка истад. Бале. Бо як чизи дига ки як бародар гуфт ки соли 2024 ҳамин вибор онлайнӣ шавад, Рустаму Имомалию ҳамин дигару дигар. О вақте ки ин Рустами гунг як гапа зада наметавонад, коғаз ба зӯр мехонад, ова чӣ хел онлайнӣ буромда гап мезанад? Коғаз ба зӯр хонсас охир. Вай бо онлайнӣ буромда гап мезанад. Бале. Бо вай шаҳрдори Душанбе будааст. Мурад ин хел шаҳрдориш. Бачако, бахшиш пешу гапту. Алмазака ман намози асра бихону медурум ака. Мардуме ки ҳамин барномаи тамошо мекунед, натарсед аз лайк, натарсед, ягон чи намешад, ягон каса ягон чи кор карда наметавонад. Дар ягон ҷо 4 сол шуд ҳамин мубориз фарқаш не, касе ки баромад муқобили ҳамин Раҳмонов гап зад, лайка мондам, поделиться кардам, касе ки буд гуфтам, ягон гап шудагиш не, ягон кор шудагиш не. Ин медароем, тамошо мекунем, тамошо мекунем, баъди барнома мебинӣ чанд ҳазор тамошо, лекин лайк нест. Ман ҳайрон ин мардуми мо, ки то ҳамин дараҷае метарс. О, телефон дар дасти худат аст, кадом амнияти мебинад вай телефона? Бале. То имрӯз мебуроӣ, метарсӣ, метарсӣ. То кая ин тарс? 32 сол шуд, бас будагист тарсидано. Бале. Мо ин хел тарсида шиштан гирем, агар пагоҳ Рустамҷон мебиёд, пагоҳ як дигари дигараш мебиёд. Бас хотя бы ҳамин лайк монда бинед дигаро. Охир ман ҳамин сеюм ё чорум барнома ба фикрам ҳамин дар он судия. Хай дига бародаро ки хай медаромдам, чӣ мекардам, не ки ҳамин прямой эфири бародар худата ман акун фаҳмидам. Ҳамин се-чор барнома ҳамин охира акун тамошо кардам. Чунки дидагӣ набудам ман. Хай дар барномаи Муҳаммад Иқбол, Ҳусейн Ашуров чанд бор баромад кардем. Дидаму, не ки ҳамин баромадҳои туя чизе кардагӣ набудам. Иншоалло ки дига мо ай сипас рӯзҳои душанбе суҳбат дорем ба мардум онлайнӣ. Биёед бо мо бимонед мардум. Комментарам бародарои азиз, метавонед ки фикру назаротуна, касоне ки наметавонед дар инҷа суҳбат карда, фикру назартуна дар коммент бинависед, иншоалло ки посух метиҳем. Баъд дар бораи хоино гуфтанем ки хоино бирое, вале ман мутмаинам ки ҳамиҷан тамошо доре, рӯз то бега дар тикток мешине. Биёе, биёе дар прямой эфир суҳбат кунем. Гуфти гапо дар берин ғайбат накунед, инҷа даромада мард бо ин гап занед. Бале. Хош. Хош. Бозам салому дуруди бепоён. Бародарони азиз, фикру назаротуна биге, иншаалло ки суҳбат мекунем. Ина ки баъд чӣ мегӯед ин одама? Мегӯяд ки ту моро блок мекунӣ. Охи шумо дига кор надоред? Чӣ ба ҳамин дашном ахорат? Мо ягон та шуморо дашномтон метиҳем, ахоратон мекунем. Мебироед дар комментҳо менависед гапҳои қабеҳ. Ай худо битарсе, худо битарсе, мусалмон ше. Мардуми тикток ҳамада салом алейкум. Касоне ки мо дар тикток тамошо доред, метавонед ки дар ютуб ба мо бипайвандед. Мардуме ҳаст ки дар тикток моро доранд тамошо. Бародарони азиз, биёед дар ютуб дар канали Дурахшон ТВ барномаи Дурахши ҳақ иштирок кунед. Хош, ягон чоплусам нест. Бале, касе дашном ино худо бехабар аст, бародари азиз, аммо ино бисёрш худо бехабаранд. Нахост ки бирой ман ягон касат на дашном кардам, на дашном карданиям. Мебироянд ту хелакӣ, ту хелакӣ. Э бача, як одаме ки мехоҳад биёяд барои шумо свет бития, ҷои кор бития, намедонам, 500 сомонӣ бития, як идея дора, ба ҷое ки биёй дастгириш бикунӣ, меёй дашному ҳақорат мекунӣ. Ҳамин Раҳмонов 50 дирам як каса додагӣ нест. Хош, як нафар ҳаминҷа ку. Салому алейкум. Сухроб, салому алейкум. Салому алейкум, ака. Ва алейкум ассалом. Созин хубен, ака, саломатиё хуб? Ташаккур. Бародар, мо аз Москва баромадем. Ҳамин видеои мебинем, видеои Муҳаммад ака, Муҳаммад Иқболро мебинем. Бовар кун, хумон пацанои ёш дар ҳамин ғарибӣ мегардем, ҳамин чӣ. Бовар кун, хумонам дилмонам гирифтагӣ, ака, ба худо. Бародарои азиз, шумо метавонед ки намедонам дар ҳамин Русиярам чӯ ягон амалиёт намегузаронед, як сурати Раҳмонова гирад, туалет партоед, Унамо чоплусо гирифтан, имрӯз ҳамаи суратҳои мухолифина мепартоянд, ҳар чӣ мегӯянд, шумо ҳамин хомӯше. Э бача, ҳама ҳамин массаи вазбин тоҷик ҳамин Россия. Нахо шумо як кор карда натунед. Мо ака Аврупо кунем, ин чиз табиия, ина ҳама метавона карда. Не, бобои қанд. Бале, бале. Ака, мо ҳам ҳамин иншоалло ҳаракат кесем, мо ҳам ҳаракат кесем, ки ҳамин мардум, ки ҳамин иншоалло ҳама каса ки шавем, иншоалло ин кор ҳал мешавад. Бовар ки ами хона мебурам, ака, ма хай шукрона Аллоҳ, ҳама чизм соза, ҳама тарафам соза, ака. Валлоҳи, ҳамин бачаҳоро мебинам, ранги стройматериал ҳаминҷа калона, мардакоям тоҷик, мардакои пир, бачаҳои ёш омада дар ҳаминҷа рост истодагиан, ранги зилёни бозор буд, ҳамун хевори мардум хе чих истодагия дахна, ки ба худо дилам гарени месӯзашон. Хай, чӣ кор кунем? Инами агар мо агар соҳиб медоштем, мо дар ҳаминҷо будем. Бале, дуруст. Бояд мо коре бикунем, бародари азиз, ки дар Русия соҳиб пайдо бикунем. Бале, бале, ранги ака Иззадамон, бовар ки ҳамиҷа баромад мекард, ҳама мегӯе қатитем, қатитем, чӣ шид? Ҳеч. Мардак зад, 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 ҳама хаб. Ака Алмаз, дар паноҳи Аллоҳ, иншоаллоҳ мо қатъӣ тонем, ака. Ташаккур, худо нигаҳбонтон. Ташаккур, худо нигаҳбонтон. Бародар Абдураҳмон, ягон чи фармуданӣ? Бародар, як чи гуфтаниам, ҳамин барнома ҳозир мана ҷоҳои мо ҳамин ваи ани мо вақти Тоҷикистон ки яхел ҳамина илоҷаш нест, ин бегоҳи рӯзитар бигирифтам, барои он ки ман ман рӯзо саҳаро як соат зиёдтар ҳамин хел эфир мекунам, пас он бегоҳ насиб кар боша, соатҳои 8-и Москва, иншаалло ки. Некун, ба фикри ман, ки ҳозир мардум бисёре дар ҳамин кору чӣ ҳастанд, барои ҳамин агар бегоҳ шавад, мардум бисёртар медад. Бале, бале. Узри зиёд, мардум камтар маза нест. Иншалло ки бо соатҳои 8-и Москав, иншаалло, бегоҳ эфир дорем. Ба ҳамин хотир худрои бародарои азиз суҳбат мекунем. Хош, салому алейкум ба ҳама. Салому алейкум, салому алейкум. Ҳамин хабад. Ҳамин хабад гараниги ту. Хош. Ман бародарони азизам як чиза мегӯм да. Шумо коре накунед ки дашном метиҳед, дашном метиҳед, ман шуморо хеле бигӯем ки блоктон мекунам я амр. Дигар наметавонӣ на тамошо карда метавонӣ, на навишта метавонӣ. Ба ҳамин хотир коре накунед ки шумо дар блок биғалтед. Ман раҳм надорам ба ягон кас. Касоне ки дашном метиҳед, блок мешавед, тамом. Ин қоидаи ҳамин кор ҳаминай. Қоидаи ҳамин ютуб. Касоне ки ахмақанд, ахмақҳо блок мекунед. Ба ҳамин хотир коре накунед ки дар блок биғалтед, баъд ака мана илтимос ӯй ку. Дашном натиҳед, на ин тарафа, на ӯ тарафа. Хош. Бародар, як чизе гӯм, ҳамин дашном карданам вақте ки мо аз ислом дур ҳастем, барои ҳамин дашном мекунем. Агар ҷавоное ки аз ислому аз ҳадис бохабаранд, ҳеҷ вақт дашном намекунанд. Бале, бале. Чунки пайғамбарон вақте ки гуфтанд мусалмон зино мекунад, шароб мехӯрад, дигар корҳо мекунад, лекин мусалмон дурӯғ намегӯяд. Бале. Ва дашном намекунад. Ҳамин ссылка дар ҳамин зери навор ҳаста ё ки нест? Не, стрим нест, стрим ман ҳамин чи комментария даромадам. Таки навор нест, стрим набуд. Оҳо. На, ба фикрам ки туғри шуд. Инак хош Имомалӣ Раҳмонов. И калақоқо нестанд ягонташкон. Ино ба фикрам ки и Аюбо ино иноро я поделиться кардан дар кор чун Хош. Як чун кунам. Хош. Имрӯз хиёле мекунам ки ягон нафарам нест. Борам як 10-20 дақиқаи дига местем, иншоалло ки худоҳофизӣ мекунем. Мана ждать кардам, ждать кардам, ягон чоплус дарод як ҳамса. Чоплусо як кам тарак як нафар ҳаст. Салом алейкум. Салом алейкум, Павло. Бародар, ҳамин барнома чӣ барнома аст? Ҳамин барнома чӣ барнома аст? Барномаи Дурахши ҳақ. Маънеш чист? Дурахши ҳақ маънеш чист? Наход ту тоҷикиро надонӣ. Дурахши ҳақ? Чӣ мешавад ки? Алло. Бародари азиз, суҳбат ки охи тез тез овозат мечаспад ки чӣ хелӣ? Салом алейкум. Хутик. Нахо бародар азиз, ну ман хутик гуни. Ва алейкум салом, хутик Эмомалӣ ака. Шаббозов Казми ҳастӣ бародари азиз, шумо наметунӣ? Шумо наметунӣ? Овоз нест бародар. Салому алейкум. Овози ман ҳаст? Рустам, бале. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Ҷа занги телефонӣ шуд, дигар овоз ма задам. Хуб, мо ин муҳоҷиратем. Миқдори чоплус гуфтан меъёр дора? Чӣ? Миқдори чоплус меъёр дора? Як аст, ду ҳаст, сад аст, ҳазор аст? Чоплус зиёд аст бародари азиз. Имрӯза мо мебинем дар тикток, дар ютуб бисёр чоплус мебинем. Хуб, шахсоне ки зидди шумо гап мезананд, дар чёрный спискашон мемонӣ. Ай чӣ сабаб охе? Барои ки дашном метиҳад. Бедашном бошад, чӣ ба ман бояд бигирам дар чёрный списка бимонам? Хоб, шуморо ҳамин ҳами як утоқчае доред, ки маъқултон намешавад, ки суханои як аст, мегиред, дарҳол чёрный списка мемонед. Ҳамин хел аст? Бародари азиз, ман любой сухани тра қабул мекунам, бедашному бетаҳқир. Хоб, агар манам дашном кунам, агар ту ҳақ дорӣ, ки маро чёрный списка бизанӣ? Не, дашном нате. Вақте ки дашном метиҳем, ман намегузорам, ки дар инҷа дашном метиҳанд. Даша Эмомалия ё ки ягон нафарое ки моора. Хоб, шуморо ҳамин ҳамин гуна зот ҳаст ҳозир айни ҳол дар Тоҷикистон, ки шуморо раҳ наметиҳанд. Яке бирем раҳ пайдо кунем, чӣ? Раҳ надоред шумо. Шумо як беномусен охӣ. Номус ҳамин шумо да, ая? Хоҳару модаротон бесатр свет надоре, ҳазор мушкилӣ доре, шумо ба номуса. Мо одамое ки даъво дорем, ки як кори хуб барои ҳамин давлату миллат мумкин, мо беномус. Кам тарак ҳамин шонсе доре, ки дар ҳамин ютубар одаморо шанс намете, ки зидтон гап зана. Зидтон ки гап зад, дар чёрный списка. Шумо агар ки мардак боше, мардума нишон бите, ки мо дар як рӯз чандин одаморо, чандин, ба гуфти шумо чоплусо, чандин одаморо дар чёрный списка мекунӣ. Ҳамаро мегиред. Шумо як мусоре дар Тоҷикистон. Миқдор чанд сол шуд, ки мубориза доред, аз 2014 миқдори ҳамун чиётон ҳазор, 2000, ҳар як қадамтон беномусо ду телефоне, се телефоне, ки тамошо мекунед, чтобы ки как будто ки шуморо просмотротон бисёра. Ай миқдори классотон маълум ки шумо чанд қа бинанда доред, чанд қа тарафдор доред, чанд қа чи. И бинандаи Раҳмонов мегӯяд, дигар мегӯ дора, ки значит зидтон гап мезанад. Ҳар яктаи онҳоро шумо чёрный списка мекунед. Яъне ки мара чёрный списка нахуй нужно. Ман дига дафи дига як сати дига бикушам, қатъи гап занам. Шумо ба як шахсият гап занед, ки қатъитон гап зана. Шумо ранги нами қавми луте, нами итита гойда мегардӣ. Ман хиёлам, ту одам мешавӣ, ки бедашном гап мезанӣ, ки не, баъд мега, ки ту моро блог менӣ. Шуморо блог не, шуморо ҳам хеле каран дар кор, ки вообще бояд ку рӯи об назанӣ. Ман хиёлам, мусалмон мешавӣ. Ман тара биё ба факти далел гап занем, мегӯм. Биромада иҷа ҳами шумое имрӯз дар Душанбе бадбахтот гирифтян, интим магазин ӯй кардян, биромада зоноту амиқаи гап мезанӣ. Дар ҷои мусалмони шумо, дар ҷои эмондории шумо, дар ҷои ба номус будани шумо? Шумо дар муҳоҷират бигардед, занотона маҷбур доранд, ки биёе бихаре, шавҳаротон нестанд. Бо биё иҷа ба сари мана гап зан, ки ман имрӯз пушти зана, хоҳару модари ту дифоъ дорам. Беномус. Муборизи роҳи ҳақ, салому алайкум. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ, устоди гиромӣ. Инҷа хубем, иншоалло, раҳмон, ки саломатитон хеле беҳтар аст. Устоди, сагое ки гап мезананд, аҳамият натиҳен ёра. Ҳамун тарафдорои Раҳмонова аҳамият натиҳен. Ё як сагое ҳастанд, ки ҳами мегӯянд, ки саг ки гап зад, аҳамият натешам, ки мегузара, мера. Бале, не, хай, мегӯм, ки бедашном суҳбат, ки бетаҳқир суҳбат кунем. Ҳамин мондамаш гӯшаш дорум, як гапҳое, ки ман ака бестам ам дашном ҳаққораи тира гӯш кунам, бирад ба ҷаҳаннам. Устод, мара конкретно ҳамин чи қарм кард, ки мега, ки шумо ду-се телефонҳоро мегирем, чтобы читон просмотртон бисёр шавад. Падалаънат, бугӯ, охи мо ба худмон тарафдор дорем, моям муборизем, моам мекунем мубориз. Ҳай, мо ҳозираш дар мисол, барои чи мо чеҳрамонро нишон наметиҳем? 100% маълум ай, ки Раҳмонов як номардай, мисол, оиларо мебара, чӣ мекуна, мисол, тюрьма мекуна, ису усу ғам метиҳа. Барои вай, мисол, ҳозиражда мо ҳамин сухан карда метавонем, ози бечера ҳамира кардесем. Бале. Ёра аҳамият додан дар кор нест, устод. Ма дар ҳамин мисол, дар ҳамин поён маро бимонен, ма ягон чоплусе ки даромад, ма қатишон як савол ҷавоб кунем ку. Шаҳбозов, бифармо, бародари азиз. Салом алайкум, умедворам, хубе. Ташаккур. Мавзӯъ чист, мавзӯъ? Хоин кист? Хоин бисёр шуда метавонад. Манзуру, ба фикрам, хоини миллӣ буда. Ҳамин хоин, в общем, ҳамин хоин кия? Хоин мақсад зану шавҳар аст, зан хиёнат мекунад, хоин ҳисоб мешавад, ё шавҳар хиёнат, хоин байни ҷуро мешавад. Агар манзур Не, суратҳоро мондагиам, охи ягон мисол, ман хоинам ё ки онамо одамое, ки дар барои мананд дар сурат? Суратҳоро надидам, бародар. Ҳамин аватаркаи ҳамин видео дар вақте медрой, ҳамин сурати намо калақоқи Аюбай, сурати оғои Раҳмоновай, сурати нав Абдуллои Курай, сурати Адигилай. Бародар, ман ҳамчун як ҷонибдори ҳукумати қонунӣ як тавсият метиҳам. Ҳукумати чӣ хелӣ? Ҳукумати қонунӣ. Дар ҷои ҳукумати қонунӣ? Ҳукумати қонунии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Биё ку. Ма баҳс кунем. Қонунӣ шидай? Ҳукумат аз соли 1994 қонунияй то имрӯза. Дар давлати демократӣ як раисҷумҳур чанд бор ҳақ дорад, ки президент шавад? Дар давлати демократӣ вобастаи қонунаш вобаста дорад. Яъне дар қонунаш агар нависта бошад, ки ду бор, маълум мешавад, ки ду бор. Агар беохир бошад, беохир. Баъд ду бор шид, баъд ду бор шид, ҳамин бояд бас кунад бирава ё ки бояд ҳамин қонунро тағйир бидиҳад, ки бо беста худаш? Бародар, давлатҳои демократиям чанд нав доранд, яъне вобастаи ҳам қонуни кишвар. Дар қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон аввал буд ду бор, баъд мешуд, баъд тағйирот, иловаҳо дароварда шуд, метавонад беохир то охири умрша касе худ мондан гирад номзадиша. Фақат Раҳмонов метавонад раисҷумҳур бошад, тамом, дигарон не? Не, тибқи ҳамун қонун ҳам шаҳрвандое, ки ҳизби сиёсӣ ташкил мекунанд, метавонанд, ки номзадишона монанд. Чуба Зайд Саид номзадиш ҳамон бурдан, зиндонш карданд? Зайд Саидов ҳизбша дар Вазорати адлия номнавис накард. Тасмим дошт, ки як ҳизб ташкил кунад, Тоҷикистони нав, но номнавис сабт нашуда буд. Хайр, чӯ зиндонш карданд? Номнавис шидагӣ набуда, бурдан, зиндонш карданд. Зайд Саидов худаш вай медонист, ки оқибатиш ҳамин хелай. Ӯра таърих ака ё қаҳрамон, ё хоин буданша таърих менависад. Хай, Фаромӯз Эргашев чи? Як каси дига Бадахшон даъвои Эргашев, бародар, вай номзади худ пешбар буд. Тибқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон худпешбарӣ мумкин нест, манъ аст. Яъне ӯ ҳизб надошт, худпешбар буд. Ӯро барои ҳизбаш маҳкам накарданд, ӯро барои дигар чиз, созмони ғайридавлатӣ ташкил кардагӣ буд, барои ҳавай. Чӣ созмони? Чӣ созмони? 44? Созмони 44-и ғайридавлатӣ буд. Дар Тоҷикистон бояд чӣ хеле ҳамин қонунӣ, чӣ хеле биёяд ҳамин ҳукумат моро бигӯяд, ки ин ҳамин кор қонунӣ аст? Мо чӣ коре кардем, шаҳрвандои Тоҷикистон, ғайриқонунӣ? Ин қонун ин чӣ хеле бадбахт як бор намебурад дар пеши мардум бигӯяд, ки э мардум, ина ин қонунай, ина ин қонунай? Бародар, қонуна ҳам хеле осон кардагиам. Осон кардагиам, фақат Рустам қати падараш метавона шида Раҳмон шода баран, на камтар аз 30 сол зиндонш кунанд, хеле. Бародарҷон, худат аз бисёри воқеот хабардор нестӣ. Ина ман як мисолат мегӯм. Барои чӣ ки ҳизби Наҳзат вақте қонунӣ буд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, вақти интихобот худаш аз дуруни ҳизб ягон кас аями намояндаои худшон пешбарӣ накард. Як занак оварда мондан, Бобоназарова. Барое ки доказать кардан, ки мардам, гӯш кун, вақт доказать шумо мафкуротон пастай, ки ино доказать кардан, ки наҳзатиё, ки мо власть намехоҳем, любой кас дига кас бошаву Раҳмонов не, морам неву Раҳмоновам не, як каси дигар. Мафкураи ман бисёр хубай, бародар. Ё доказать мекунанд, власть намехоҳем. Вақте ки власть намехоҳем, ҳизби сиёсиро ту чӣ ба ташкил медиҳӣ, вақте власть намехоҳӣ? Э бародари азиз, як дақиқа бес. Ҳамин далолатӣ намекунад, ки вазифахоҳ набуданд? Ман мегӯм, ки харида буданша, харида буданша. Кия хариданд? Ини Муҳиддин Кабирра хариданд, ки ту номзадита намон. Наметунам, хариданаш ё ки чӣ кореш кардан, не ки то ҷое ки ман медонам. Бародар, мантиқ дар гиҷост, ки ҳизби исломӣ пешбарӣ мекунад як шахсияте, ки ман эҳтиром дорам ба он шахсият, қонундона, зани шуҷост, но зани коммунистка, яъне атеистка, бедин. Бача, ман ҳозир бо гуфта судам, ки наҳзатиён намехостанд, ки власть дар дасти наҳзат бошад, мефаҳми? Агар власть мехостанд, агар намехостанд, Раҳмон набиса чӣ ба асир гуфтанд? Бача, Эмомалӣ Раҳмонов дар пеши наҳзат дахи чорғовак задагия, гуфтагия, ки ман хоҳиш мекунам. Ина видеоҳош ҳаста, ки чӣ хел дар пеши нами Саабдуллои Нурӣ чӣ хел ракм истодагия. Не ки нахостанд, вазифа ино нахостанд. Омад, чорғовак истод, мир шайтонӣ кард, зораву тавалло кард. Гирифтан, бояд бор дига иҷозатш додан. Хатогии Наҳзата ман дар ҳамин чиз мебинам, ки бояд ҳамунҷа Раҳмонова иҷозат намедоданд. Бародар, ҳамин худат ки имрӯз дар ҳамин ҳол задагӣ ку, ай пиши инами фурӯхташудагиҳое, фаҳмидӣ? Ай пиши ин Ман ай пиши ягон кас нашидам. Мана хидма зулм кардиян, мана ҳамсоям зулм накардиян. Ман ҳама чиза Тоҷикистон дар ҳама ҷо зулм аст. Тоҷикистону дар ҳама ҷо зулм аст. Бародар, ман хирсанд нестем, ки ба сари худат инами зулм омада, ноадолатӣ омада, чиз омада. Не ки ман тура як тавсия медиҳам, ҳамчун ҷонибдори ҳукумати қонунӣ, ки барои ҳамин мардуми бародари азиз, гӯш ку, бародар, ғайриқонунӣ аст. Як инсон наметавонад, ки 5 бор номзадиша бимонад дар давлати демократӣ. 2 бор бояд беси бирай научай, тамом. И баҳс аку, бародар, мо агар як сол бикунем, ба як натиҷа намерасем. Чӣ хел ғайриқонуние, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон конститутсия ҳаст, қонун ҳаст, расман ҳаст, мардум эътироф доранд, парлумон ҳаст. Диктатора, э бародари азиз, Раҳмонов як диктатор. Маънои диктатор медонед чи аст? Саҳар айқовш мехезам, мегӯяд ҳамин корро менем, тамом, ҳамин корро менанд. Шумо диктатор мегӯед, ин диктатор ӯ хагати бадам нест. Диктатор яъне калимаи диктант, яъне як касе ки дикта мекунад, фармон метиҳад, фаҳмиди? Ин ҳамин хагапай диктатор ягон гапи воҳимаи ваҳшӣ ягон бад нест, бародар. Салому алайкум. Ба фикрам, ки қатъи ҳамин чоплус кадме суҳбат кардани. Ман чоплус нестам, бародар. Тавсияи мара ту гӯш мекунӣ? Ман тура тавсия доданӣ будам, ман нахостам ворид ин баҳс. Бародари азиз, тарафдори Раҳмонов кунӣ, ту шира сиёҳ гуфта содӣ. Давлате ки нигаҳ кадай, бародари азиз, шумо наметавонад свет мо бития, ки света мо худмон мебарорем, шумо наметия, мо мефурӯша, пулаш дар кисаша. Ту мана гӯ, ки Раҳмон света фурӯхта, пул оварда, якҷо расход карда, ягон завод сохта, ягон корхона сохта. Устод, устод, як савол шуд, мера ами чоплус, як савол: оё дар Тоҷикистон зулм ҳаст ё ки нест? Зулм то ҷой ҳаст, ҳо, ҳаст. Як саволи дигар: барои чӣ вақте шаҳодатнома ё ки паспорт мекунӣ, ҳамин ай 2000 сомон, ай 1000 сомон боло мегиранд? Барои чӣ? Бес, ман ҳамин бародар як тавсия бутум, баъд саволота бите. Не, ту аввал саволои моро ҷавоб де. Бародар, ман сардори шӯъбаи шиносномадиҳӣ нестем, ки ман мепурсӣ. Ира ҳамин қонунгузорӣ муайян карда. Ту тарафдорӣ ай Раҳмонов мекунӣ. Ҳамин паспорти тоҷикӣ, ҳамин паспорт, шиносномаи тоҷикӣ 120 сомон. Қонуниш 120 сомон. Гӯш кун, барои чӣ вақте мери дар ҳамун чи шиносномадиҳӣ, мегӯяд, ки бира банк, дар банк пул биспор, бо биё 120 сомони дига бо биспор? И дар куҷо туғри мегирад? Ку ҳамира гап зан. Ту тарафдорӣ ай Раҳмонов кардӣ. Бародар, анам хеле боша, и ғайриқонунӣ ай, яъне ҳамун чизе ки ғайри банк. Бародари азиз, номи нома чӣ буд? Шабозов ё? Метавонӣ ки ҳамин камерат як бор гирун кунӣ? Ту тарафдори Раҳмонов дорӣ, гуфтура ягон кас ягон чиз намегӯяд. Ман метарсам, камера ман гирон намекунам. Метарси, гум шав. Тра Раҳмонов ягон чиз намегӯяд, ту наоборот тарафдори Раҳмонов дорӣ. Метарси, хунда дастҳои ҳар ҷо накард. Як саволи дига: барои чӣ Рустам хизмат намерафтай, фарзандои ҳамаи мансабдоро хизмат намерафтиянд, мо ҳамун камбағал хизмат меравад? Барои чӣ? Савол, ҳамин саволро ҷавоб деҳ. Не, вақте ки, бародари азиз, ту мегӯ, ки ман қонун баробар ай. Наметавонӣ ба чеҳра бирой, ки як ҳукумат тарафдори ту, мисол, тарафдори як ҳукумат дорӣ, ӯ ҳукуматра ҳеч чи намегӯям. Инҷа чандин одамо ҳастанд, ки ба чеҳра меоянд, суҳбат мекунанд. Имрӯз тарафдори Раҳмонов дорӣ, чеҳрата бибинем. Тарафдорои шумо бисёр тундраванд, дашном мекунанд, заданшон мумкин, ҳар кор шуданаш мумкин. Ман аями Ҳамин ту чеҳрата нишон те, валлоҳи қасам, ки ман гарантӣ метиҳем, ки тура дапот хор намезанам. Не бародар, барои Адаме зада дар калаи ман бизанаш. Биё меша? Алло. Барои чораҳои амниятӣ ман нишонам бет. Барои ки ман намедонам чӣ шумо фейко меояд Раҳмонов дифоъ мекунед, ман чиза намефаҳмам. Фейке, фейк. Бародар, як гап. Ман мебурам мерам, майли? Дар кор нест. Як тавсияи инсонӣ гӯши бародар, ҳамин тағйири ҳукумат, тағйири вазъ, тағйири мардум, тағйири ҳамаи чиз ку вобастаи саводи миллат, вобастаи саводи миллат. Шумо миллати моро бинед, чӣ тарафдорои ҳукумат, чӣ тарафдорои мухолифин мебоянд, чӣ хеле башно мекунанд. Э бародари азиз, ҳамин динияташ дар Муҳаммад Иқбол бирмад, маълим ай ба забони русӣ гап зада наметавонад. Сатҳи савода, сатҳи савода хел бин бародар, а ин ҷонибам, а ӯ ҷонибам. Фақат наҷоти миллат. Медонам ки мардум ҳо доранд камтар савод чустаста. Камтар не, камтар не. Барои чӣ як одаме ки директорай забони русиро намедонад? Намедонад ки Мирзо Турсунзода ё ки Садриддин Айнӣ кай таваллуд шуда. Намедонад. Рӯзи истиқлолият мегӯяд кай, намедонад. Э бача, вақте ки ҳатто вазирош намедонанд русиро. Бародар, устод, ҳатто вазиро намедонанд русиро. Куҷо маълумо? Инам хелоро мегиранд. Камбуди кадре дар Тоҷикистон маҷбурен ҳамин ноурусидону касе ки мутахассис несту мегиранд, нораси кадре дар ватан. Инам хеле мардумо мегиранд. Нораси кадре Рустам се вазифа дар кор мекунанд, не? Раҳмонов ҳам ҳамухе. Чуба наметиҳад ҷавоно браван кор бикунанд? Ҳамин қадр мутахассисо. Як таҷои Рустамай бародар, як таҷои Рустамай 500 ҳазор ҷои кори. Бародари азиз, на худ дар Тоҷикистон 10 миллион як нафаре набошад ки раис, ҳамин раиси шаҳри Душанбе бошад. Фақат бояд фарзанди Раҳмонов бошад, фарзанди Раҳмонову духтараш дар маҷлиси олӣ бояд бошад, дар маҷлиси миллӣ бошад, намедонам, дар ҳама ҷо бояд ҳам кӯдакҳои аввал бошанд. Дигар дар Тоҷикистон одам неста. Бародар, ино ҳама и гапҳои ту мезанӣ ку, ино ҷузъиётанд. Решаи мушкилота ку унао 20-30 сол пеш бобои мо, падарои мо, инами ҳизбои худфурӯхтаи мо ҳама ҳамин чиза ба ҳамин рӯз ҳам шуморо ҳам ҳамаро ҳамиё овардагианд, вазъията ҳамиё безеб кардагианд. Ҳозир мо дар бораи ҷузъиёт гап зестем ки чӣ ба дар ҷои Рустам ягон кас дига буда наметавонад, чун чунш бисёр ай, чунки вай одами доверинок, довериноки падаршай, вазъ безебай, мухолиф бисёр ай, вай бояд як одами боваринок хича монад. Вақте мухолиф бисёр бошад, чуба Тоҷикистон рушд намекунад? Тоҷикистон ай савод, ай илм, маърифат рушд мекунад, ай мухолиф не. Ҳозир баръакс, нигоҳ кунед бародари азиз, лаҳзаи 24 Додоҷон Атоқулиев ватандор гӯш кунед. Намемонанд ки мардум, мардум намемонанд ки озод монанд ки мардум. И коргари амният аст. И касе ки бародар, касе ки гӯш бародар, касе ки чӣ коре ҳам карданӣ бошад, бигзор ба воситаи қонун бошад, ба воситаи қонунӣ бошад. Бародари азиз, не, ман мехоҳам қонунӣ бошад. Масалан, дар Тоҷикистон буд ҳизб, ҳизби Раҳматулло Зоиров. Ҳизбе ки дар вазорат саг гази чизе газ, сиёсат ҳаминай бародар, сиёсат я рай ҳамвор. Одами соза саг бигаза, саги худат бу, саги ҳамсоя не. Мисоли гапи ман ин саг газид нагазидиш набуд, ки ҳамун ҳизби расмӣ буд, ҳизби қонунӣ буд. Мерафти ҳаматон аъзои ҳамун ҳизби ҳамун мешиде, қонунӣ мубориза мебурд дар Тоҷикистон. Бародари азиз, ин ҳамун чанд ҳизбе ки ҳозир имрӯз дар дари Тоҷикистон, оно куклаанд, кукла. Та аввала диди ягон барномаҳои аввала дидагӣ, ягон бор мебурӯянд, мегӯянд масни мардум ки агар шумо дар мо овоз битиҳед, мо инаи корҳоро мекунем. Инами ҳизбои сиёсии мо куклаанд, кулухтанд, чизе ҳастанд, бо ҳамин мо ҳастанд, бо ҳамин мо мардум бесавод, бо мо ҳамин мардум беғайрат, Мо хелаки ҳизб намехоҳем, бародари азиз. Як одаме ки равшанфикр боша мехоҳ. Не, ман мисол мехоҳам ки биём дар Тоҷикистон 24 соат свет битиҳам, то синни 18 сола 500 сомонӣ битиҳам, мисол 50% муҳоҷирата кам бикунам. Як одам ай 4 сол зиёд ҳаққи раисҷумҳурӣ надорад. Агар хуб кор кардӣ, пенсия мегирӣ, агар бад кор кардӣ, кирпичный меравӣ, зиндон мешавӣ. Ина ин қонун. Ман мехоҳам ки духтар бепул боша, мисол справкаи ҷамоат гирифтан бепул боша, больницада, милисада муроҷиат кардан бепул боша. Вақте ки як инсон мебурояд, як чиз пешниҳод мекунад, ба ҷои биёед дастша бигире, мебурояд, мега ки шумо хоиневу шумо, намедонам, ғайрирасмиву. Мо чӣ хел кунем ки расмӣ шавем? Дар дари Тоҷикистон намемонам ки гап занем, маҷбурем ки ай хориҷ гап занем. Оле ҳозе ки омада, уже наметавонӣ. Ту шанс доштӣ, то ҳамин 2 соли пеша ту дар Тоҷикистон метавонисти ки ягон кор қонунӣ бикунӣ. Ҳоло дар рӯйхати сиёҳ ғалтидӣ, наметавонӣ, бародар. Нахо барои миллат як чиз орзу кунӣ, дар чёрный списка биафтӣ. Ҳамин чиза ман намефаҳмам. Дар Тоҷикистон орзу кардан гуноҳай? Худат ҳамин гапҳое гуфтӣ, ӯ барномата ман дуромадам, гуфтам ки ғайримантиқие ки ҳамин гапҳоро мезанӣ ки 50% муҳоҷирата кам мекунем, зери камаш мекунем. Ман гарантия, ман гуфта шудам ки ман корро накардам, ман омодаам ки бари дар назди қонун бари тирмам кунем. Ман чиза ваъда метиҳам, агар накардам, бари зиндонам кунӣ. Ягон мушкилӣ нест. Тоҷикистон дора, иқтисодиёти Тоҷикистон дора. Ин гапҳои гуфтагии ту хобу хаёланд. Чанд та кони тилло дорем дар ҳамин Тоҷикистон, ту ман наметавонӣ гуфта? Тихе ман тихе мебинам. Тақрибан сета медонам ҳастанд. Сета кони тилло? Ман 27-та доказать кунам, чӣ хелай ки 500 кило солона боша, ман сеташа медонам. 500 кило солона тилло истеҳсол мешавад дар Тоҷикистон, куҷо мешаванд? Мо кимир дорем, мебошад, намак дорем, ҳама чиза ин Раҳмонов мебара, мефурӯшад. Чӣ бая беҳбудӣ намекунад? Бародар, худат бин, инами кони тилло ҳастай, ту хиёл мекунӣ ки дар ранги магазин мере, қаторак мондагиай. Не, ӯ ай 500 тонн як кило хокай, ҳамаш як кило тиллои тоза. Барои ӯ технология дар корай, мутахассис дар корай, уно ҳамаш аз даст хориҷианд. Чунки бо мегӯм ки мо мардум бесавод, беғайрат, намехонем дар мактаб. Чиба Раҳмонов дар 32 сол натонист як кадр тиёр кунад ки ҳам тилло бикованд ё ки як электрик бирора? Натунист, вақт надошт. Ина мардум, ҳамин мардуми тоҷик мо шикоят мекунанд ки шароити мактабу бадай. Ҳо, дар баъзе минтақаҳои дурдаст Тоҷикистон шароити ҳамин фарҳанг бадай. Ну дар шаҳр, ман худам ай шаҳр будам, ҳамаи шароитҳо ҳастай, а як синф се нафар мехонад, тамом, се нафар. Бародари азиз, ту мана бугӯ ки Раҳмонов дар 32 сол натунист як кадр тиёр кунад, ман дар 4 сол кадр тиёр менам. Бародар, Раҳмонов намегирад, Раҳмонов намегирад китоба. Раҳмонов китоба дар сари ма ту сварка намекунад. Ман гуфта шудам ки Раҳмонов дар 32 сол натонист ки як чорта кадр тиёр кунад, ки яташ тиллоков боша, яташ бира дар Роғун кор кунад, яташ, намедонам, бира ангиш отработка кунад. Натонист. Ман дар 4 сол гуфта шудам ки кадр тиёр мекунам, ки давлата пеш мебарад. Раҳмонов дар 32 сол наметавона ки кадр тиёр мекард ё ки вақт надошт? То ҳамун тони тавонша кадр тайёр шудесай, басанда нест. Бо гуфтасам, ку аксарият мо намехонем. Инами китоба Раҳмонов намегирад, ки дар сари ма ту сварка кунад. Китоб ҳастай дар болои миз, биги бихонша, ҳамхеле ҳаст, шароит ҳаст. Муаллиме ки набошад, тра дарс яке ҳамун китоба бихонӣ, чӣ хел мехониш? Ту биё ку дар ҷое дар Тоҷикистон муаллиме ки то ҷое Бародари азиз, ман то синфи наҳавима хондам, фақат як предмет гузаштагием: имя существительное, отвечай на вопрос кто, что. Тамом, аз забони русӣ. Вақте ки мана падарам омад, гуфт ки куам дафтарота биёр, паҳад ман тра бибинам ки чӣ хонда судӣ. Овардамш, аями сентябр то моҳи мая имя существительное, отвечай на вопрос кто, что, фақат як предмет гузаштагием. Ман ки надонам, ман синфи панҷ, шаш будам, ман якҷо медонам ки инҷо чӣ навистагие. Муаллим меомад, мегуфт ки ҳам чиза бинависед, тамом, вазифаи хонагӣ, домашний задание, кори синфӣ, тамом. Маълим тупой буд. И баҳона шида наметавонад. То ҷои дуруст, то ҷои дуруст. Як сол як предмета бигзарӣ, ту ягон ча меомӯзӣ. Шумо маълим То ҷои дуруст, бародар. Дар бораи китобхонӣ чо вазифаи хонагӣ наметиҳад талабаҳоро? Чо талабаҳо китоб надоранд? Ина ман ҳозир шиносо мехонанд дар Тоҷикистон. Мактаби шуморо намедонам, бародар. Ман мактаби худ мактаби санфӣ. Оли гӯш кида? Не, кӯдакои мо дар ҳамин Аврупо мехонанд, то абита мехонанд, мактаб мехонанд, то бо соатҳои 4:30-5 бега ҳамун домашний задание ки дар ҳамун мактаб метиҳанд, бо дар ҳамун мактаб бо дарсҳошонро тиёр мекунанд, баъд хона меоянд. Ту медонӣ ки кӯдак ай саҳар то бегаҳра дар мактабай. Дар Аврупо ман надидам ки ягон кӯдак баъди абид ё ки рӯзона дар қади кӯчаҳо бошад. Кӯдак намебинӣ. Дар ягон ҷои Аврупо кӯдак намебинӣ. Ай саҳар мерава, бегаҳ меояд. Ана ино қадр тиёр мекунанд. Ай майдакиш мебинад ки ҳамин кӯдак ба чӣ завқ дорад, ҳамун сар роиш кардан мегирад. Раҳмонов, ман то синфи наҳа хондам, ман хонда наметонистам. Ман Россия омадам, баъд фаҳмидам ки о хондан дар кор буда. Бо ин ҳози тарафҳои ис омадем, ҳози инҷа дарс мехонем, нав ина мо 36 рафтем, ваки нав дарс мехонем. Барои ки дар Тоҷикистон ҳамин забони русӣ, англисӣ, немисӣ бояд ҳамин чизо мебуданд. Набуд. Анаки мо нав хонда шудем. Мебароед, тоба кам худо, як бор чеҳрата нишон наметиҳӣ ки ман зидди Раҳмонов зада шудам, чеҳрама дида шуде ҳама. Ин ба фикрам ки бирафт. Хош, бародарони азиз, инҷа кия? Қурғонтепа. Салому алейкум. Бифармо, бародари азиз. Салому алейкум, Қурғонтепа. Иншам нест. Хош. Ҷиян. Я борга салому алейкум, Алмаз ака. Ва алейкум ассалом. И амнияти бирафт ака? О нест ака, ӯ бирафт. Ба хиёли мо гӯш кест. Авам як савол додам ки мегӯяд ки шумо дар чёрный списке. Шумо чӣ кор карда бош ки дар чёрный списке? Ҳозир ҳаминам мегӯм ки ҳамин ман барои ҳамун ҳамин барнома ки хоин кияй, вақте ки бирояд чӣ бигӯй, бигиранд дар чёрный бимонанд, ин дар ягон ҷо дуруст намегирад. Ба хиёлам ака, албатта ҳамун замина худат фурӯхтӣ, дар ҳамун чёрный спискай гирехтӣ рафтӣ. Ҳамун хелайда? Айрангаш ҳамун хелай. Контракт бастагӣ ҳам светҳоро ҳам бара худат фурӯхтеси, кати ака Муҳаммад Иқбол сума тақсим мекунӣ, халқи бечора бесвета. Ҳамун хеле айрангаш ки хоин шудем. Бародарони азиз, инҷа 700 чанд нафар, 710, 715 нафар тамошо доред. Бародарони азиз, бимоне лайкотона, поделить бикне, дастгирӣ бикне видеои моро. Бародарони азиз, 20 минути дига мумкин мемонем дар эфир ва худоҳофизӣ мекунем. Мазам нест, ростиш. Гуфтам як соат, ним соат қатъи ҳамин мардум бишинем. Ами кухи ягон тарафдор неста бирояд. Бале. Ака Абдухалил. Ами ман ами чопуз да савол додум, чо да саволи ман ҷавоб надод. Ино бародари азиз ҳамиқа қудрат доранд. Меян Раҳмонов зуре, Раҳмонов зуре, зур боша ку биё чеҳрата нишон те. Бо бинемед ки ту зур ё ки Раҳмонов. Не, ино гарени метарсанд. Иншоалло ино қариб омадагианд. Мо Раҳмонов вақте чапа кунем, ино бо ҳамқа метавонанд, э бародар, ҳамунҷа мо қатъи шумо будем. Ин гапҳо, ин чизо ҳамаш сабт мешаванд, дар ютуб мемонанд. Фақат рӯзи қиёмат ино ҳамаш стират мешаванд. А так дига Ака Абдухалил, ман медонӣ ман барои чӣ намехоҳам ҳамин дар Тоҷикистон ҳозир данный момент хизмат кунам, да, мисол ҳамин 80% ҷавонон намехоҳанд хизмат кунанд. Барое ки барои чӣ фарзандои мансабдоро хизмат намекунанд. Мо бирем хизмат кунем. Омода бош, фарзандои мансабдоро хизмат кунанд, мо ҳам мерем. Омода бош, камерата бикаш. Ина тарафдор Раҳмонов ятаи дигаш ина. Бисмиллоҳ. Салом алейкум ака. Алейкум ассалом. Хуби тенҷӣ? Ташаккур. Ман як паём дорум, мерам ака. Бифармо, тарафдори Раҳмонов ине ҳатман. Не, не, ами ту ака да кӯмак мекунӣ, ака да сизошта, не? Ами сизо дашта ки дар турма, ягон кӯмак расидеста ё не? Ин ҳам қад савол аст. Када наметунам ягон сума Аврупо. Ягон кас ман агар рой кунам мебарам, бо ҳамон очама мебаранд, маҳкам мекунанд ки о бачаш сумуш рой менад. Фаҳмо ака, савол нест. Аз барои Аллоҳ, тамом. Саломат бошед бачаоча. Хоб. Ҳамон қад кофи ҷамоат. Хоб. Алмаз ака? Бале. И чира Беҳрӯз чӣ мекунад ку? Барнома мекунад, тамошо кардӣ, не? Бале, бале. Якш биромад дасташ пакет кашидагия, дуюмаш биромад дасташ простина кашидагия. О, ино ҳамин хеланд. 700 нафар бародаро мо доред тамошо бимоне, ҳамун лайкотун, э бародарои азиз, нахо 320 лайк бимоне, она шава барои ҳамин видео поделить шава, бидроe, дигаро бидроянд. Медроянд, да даҳанашон раски дохтагиам, биниёшонро меҷиханд, да сарошу пакет. Э Аллоҳи ман. Бале. Бале, бародарои азиз, як тарафдори Раҳмонов ҳам наомад ки нон. Бифармо нон. Салом алейкум. Салом. Алло. Бифармо. Э кали хина гав мезани. Гап задастам. Бифармо гуфта шудамад. Ин. Мо кали хинак шудем. Э бародарои азиз, як инсон агар ҳамта бироя ранги ман ора бига ки ман 500 сумӣ метиҳам, света метиҳам, як ҷои кор таҳсис метиҳам дар Тоҷикистон, духтара бепул мекунам, ин ҳамин мушкилиёро бига ки ман бартараф мекунам, ман якум инсоне ҳастам ки мерам дар бари ҳамон одам местам, ман мерам овозиш метиҳам. Раҳмонов шуморо ҳеҷ ту надод, ягон кортун накард, имрӯз мехезе бо бисёро зидди мо гап мезанӣ. Магомед Магомедов. Магомед Магомедов, бифармо. Магомед Магомедов бирафт. Ина ки баъд мега ки намемонӣ шу ки гап занам. Алмаз ака, дар ҳизби шумо, дар ҳизби 500 плюс дар Россия бисёр бародаро? Бале, мардум аксариятш ай Русия, лангарӣ. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Шори бародар, хубед? Ташаккур. Мо иҷа барнома дар бораи ами кия лангарӣ ва ами чӣ ном дора? Лангарӣ нест куда иҷа? Кия инав дигари шохи нав шак? Ваш адигалая, инаш Аюб моая, инаш Абдуллои Кур. Дар бораи ҳами лангарирам куш мекардӣ мешид охи. Ой, барои лангарӣ бояд рӯзи дигар. Лангарӣ ма ака чӣ гуфтанд ин бародаро? Ма именно ами лангарӣ нами бирриша мегӯм, именно ами бирриша барои ки барои чӣ ма тари гап доштам ки ма ами қатъи ами мақсад додигирифт доштем да қатъи ами лангарӣ ами барбахт қатъи мақсад ами аввал ами хеле бугум ами тарафдори ами мақсад бетараф буда ами мақомот ҳам мегӯм ки хай зулм мекунанд, мақсад ҷабр мекунанд, ам хеле коро ба хеси чӣ маҷбур шуди хеле видео кард, ман намедонам рости гап. Аку ма амира чӣ гуфтанем, ами лангарира гуфтанем, ин тоқани лангарира, ин ами шо кира бугум? Лангари ин ами барномаи шумо раста, мақсад ами монде коветонда лангариву нав бирзиши дигаш чинум дора дигал дигаву дигай ами одамо ё просто ку қаври хичона ба дасти хичон кандеша. Медони, амира қаври хичона ба дасти хичон лангури биромад, тӯҳмат кеса ки шена шуруф мара чико карда, одам мемона, мара мекиша, чико мекунад, рӯ чиё бадбахт хироза беақл бугӯ, қаври хита ба дасти хидат кандеша. Ами пагар ҳамин мақомот миллион миллион доллар мега сарф кунам, ами мухолифора нешкунам. Паданала ту як сайд мешавӣ барои ами мақомота. Ту дани худат гуфтесай ки мара одам мемонам, намешко мекушанам. Паданала пага рӯзга як кас меяд, ами мақомот мекушад, мега ки ки киштеш? Ишен Ашуров киште. Ту девонаи бугӯ, чӣ ти хеле гаппора гап мезанӣ? Тупой. Ба номи Алло қасам, девона. Мега ки мара Ҳусен Ашуров одам мемона, мекуша. Э, пати ҳайвон, чара ин ами мақомот? Бародар, як минут. Мақомот ба худо миллион миллион мехоҳад сарф кунам, не ки надора вариант, ход надора ки ҳамин шума кира битам, ҳамиёра чихел кунам, нешкунам ҳами мухолифора. Ту паданал ақл надорӣ? Мега ки мара Исен Ашруф мега ки я запия пешина я милиса чикори кабр гуфт ки мо маҷбурем ки хеле нашид, хеле кунем. И амун рабша парти тӯҳматгар оварда дар бай хуш кеша, мара хеле хеле одам мондан, мекушанам, чикоро мекунам. Рӯ чиё бадбахт, ту пага бо такрор мекунам, пага ами нами мақсад дани худат қати кишиёна тра астағфирулло тра бо метавонанд ки бикушанед, бигӯянд ки Ушен Ашуров куштеш. Бале, мо дигар кор надорем мухолифо. Ҳамун Россияда пири одаме ки мисол қасд дора ба як кас, чихеле ба як кас гапат мегиреза, меояд, корчат мезана, мерава. Мо дигар кор надорем. Дигар мо ба худо вақт нада ино зоя намекунем. Мо Раҳмонова ба Раҳмонов гап дорем. Ино киянд? Ами шаги зард айку, шаги зард чинум дошт намуд Коля таҷик. Ту пат беақл буго, ча фикр ки тай амура фикр ки мумкин ами мақомот амира пастава каги шинондагӣ шай, бо 3 миллиони дигар туна мегира дастон, бо тирмаш мекунад. Чӣ гуфта метавони? Ягон гап гуфта метавони? Ягон кор карда метавони? Руд чиё бугу, шара дам каги беақл бугу. Ба худо шоб не ақл дорӣ, не маданият дорӣ, не тарзи гап зада намедонӣ. Ту шоф, ба худо э рута шиё кунаме пачку ё чикор карда метавонам? И барои шум ё ира ма қачитон ай наздик ма қачиё бидам оҷа ака, мумкин ки ягон муҳсин ма мара бидонам, бишносам, мумкин ай оз моли бифаҳманам. Иё барои шум шида ин ами Аллоҳ меган, Худо меган, Расул меган, бисмилло меган, алҳамдулилло меган, ба номи Аллоҳ. Ё дарушон як ниқобай, иё наметавонанд дигар чӣ хел шум кор кунанд. Баъд ба ҳамин хотири ислом медоянд, мега ки о алҳамдулилло, Худоро шукр, астағфирулло, бисмилло, чикор кунем? Шум кор кунем. Фаҳмидем, муҳоҷироро хуншона бимакем, бихӯрем, шум ҷамъ именно шум ҷамъ кунем. Мо дигар тамом. Ту чикор мекунӣ? Мембирӣ, намембирӣ? Э, худо мегӯянд ки як касалӣ шава, худо мегӯянд ё ки як каса бизананд, як каса бикушанд, як мурда шава, ки мо ҳамин видео кунем, дар видеомо бо рекламаро хуш кунем, ай рекламам шум кор кунем, ай дигар ай аму касалиам шум кор кунем. Фаҳмидӣ? Ин мехо фикр мекунӣ, зиқ мешаванд иё ҳамин блогерҳоям тоҷик? Именно зиқ мешаванд, зиқ ба номи Аллоҳ зарраи зиқ шавад, чизе мегӯй бугӯ. Фаҳмидӣ? Иё наоборот хирсанд мешаванд, ки ҳамин проблема бисёр шавад, ки мо видео кунем. Фаҳмидӣ? Ин ҳамин бо 162 наме чандта бо подписчик дора. Ҳами киян ам беақло, ки ба номи Аллоҳ дамиё подписаться кагиян, лайк мемонанд ба номи Аллоҳ? Ма иё як тӯҳматгари шайтони тоғутпараст нахост, мо ҳамиёда лайк монен, ҳамиёда подписаться кунен. Аз барои Худо, амо аз барои Аллоҳ мегӯянд, ба номи Аллоҳ, аз барои Аллоҳ. Коми ҳамин мусулмонай, коми имон дорад, коми дилш ба ватан месӯзад, коми дилш ба халқ месӯзад, ҳамиёда подписаться кунем ба номи Аллоҳ. Савоб нагирем ку, чӣ гуноҳе дорем дар гардани ма? Ба номи Аллоҳ, иё хун чикор кунем, ки ям муҳоҷира фаҳм кунем? Чикор кунем, ки ям муҳоҷир кашал шава. Иё на фикршона намияй, фақат ягон фикри дига надоранд иё. Фақат мақсад кашал шаванд, мо бирем видео кунем. Як каса бикушанд, мо бирем видео кунем. Иё навхали фикр доранд ба номи Алло, дига ягон фикри дига надоранд. Бале, ин кор асосӣ бояд кори пасол бояд боша, ки бояд биё муҳоҷироя дастгирӣ бикунанд. Ҳарта одамо дастони ҳастанд, ки ам одами ба ақл бошад, дастони одамо ҳастанд, аз барои худо видео мекунанд, ҳо касалия, бемория, ҳамон одаморо иёя мошенникам ба номи Алло. Я одами ҳами тӯҳмат кард, дига аю чӣ ту интизорӣ? Ҳами одами тӯҳмат кунад, чӣ интизорӣ ту дига? Тӯҳмати рӯи рост мекунад, қасам ба Аллоҳ мехӯрам, ба номи Аллоҳ қасам, Аллоҳ ра ё бозича фикр мекунад, валлоҳ било. Бале. Барои ҳамин бародаро гуфтанем, ки имон дошта бошен, дилтон ба ватан бисӯзад, дилтон ба халқ бисӯзад, дилтон ба муҳоҷир бисӯзад, валлоҳ било аз писарча кунен. Иёра дастгирӣ умуман накунен ба номи Аллоҳ. Ҳамун ҳар шай одамое ки даштониянд, ба амора подписа кунен, амуам любой одам метавонад ихели зибор, ихели чизо, и мурда, ӯ ай мурда агар ба номи Аллоҳ шумаш нараса ку, и як қадамша бешум намемонад, фаҳмидӣ? Як қадамша бешум намемонад. И паданалатора ман медонам шон ба номи Аллоҳ. Иёра ман медонам. Иёра ин ҳами лангарӣ бо такрор мекунам, ба худо қасам, против ҳами ҳукумат буд, мегӯ ки ё бировар хеле видео кард, ки инам Эмомалӣ Раҳмони тари тенҷия амония. 2 рӯз пеш паданалат мегуфт, ки зулмаи хеле мақсад риш намемонанд, ози ман ришем қа Тоҷикистон рафтан наметавонам. Инам хеле гапҳоро мезад, ози биромада наоборот. Рутон шиёе. Хайр, гап гуфтанем бародаро, хай фикр кунед, хитон бо ақл дорен, ам ком подписаться кардагиен, ақл дорен. Ту худат як бор ам биби, ки ам чӣ мегӯянд, намегӯянд. Бибиёд ами Эсем Шариф ба тӯҳмат киша, валлоҳ било тӯҳмат доранд амура, фаҳмидӣ? Унамура тӯҳмат доранд, ам мардака тӯҳмати рӯи рост доранаш, ба худо қасам. Ё ақл надоранд, ки ин мақсад тӯҳмати ё ҷавобгарӣ доранд, надоранд, ин паданалатҳои хеле фикр намекунанд шо. Бале. Дастгирӣ накунем, бачаҳо, бачаҳо, ба худо қасам, дастгирӣ накунем, отписаться кунем, савоб нагирифтем, чизе мегӯм бигем. Ин паданалато ин мега дуо мекунам дар ҳаққи Эсем Шариф, мега ки ман дуо кардам. Паданалат, ту дар ҳаққи худ дуо намекунӣ, дар ҳаққи падару модар дуо намекунӣ, рӯташё. Ту фақат дуо мекунӣ, ки як сумум 2 сум шавад, 2 сумум 4 сум. Тамом. Бале. Рӯтшиё бугӯ. Ташаккури зиёд, бародари азиз, я мардум мегӯянд, ки акамун нос кашидай. Мане ман рости гап, ман қатъи аму ами лангари, лангари нагина, лангурӣ бигирем, ами лангурӣ қатъи ман бисёр рафтуомад дорам, ман барои хотирам хеле кестам, ки ам паданал овози маро нафаҳма, фаҳмидӣ? Тамом. Тамом. Таки боша. Ташаккури зиёд. Ман обод бошед, обод бошед, сарбаланд бошед, муваффақият шумода. Мо дастгирем, иншоалло. Лайка бимоне, подписаться кунем, бародари намеёда ку дастония, ба номи худо қасам. Ами худованд иншоалло розӣ мешавад. Ӯ падаратро сагода ба номи Алло не подписаться кунем, не лайк монем, вообще тамошошо накунем, ба худо қасам. Бале. Зинда бошед, сарбаланд бошед, муваффақият як бори дига. Паноҳтон ба худо. Қанди ман. Ташаккури зиёд, бародарони азиз. Ман имрӯз хостам каме суҳбат кунам ба мардум, ки ягон касам пайдо нашид. Хай, иншаалло, ки бегоҳ суҳбат мекунем, бародарони азиз. Подписаться кунед, колокольчика биҷиқе, бародарои азиз, ки вақте ки мо прямой эфир мекунем, ба шумо биёяд. Устод, ба фикрам ки Муҳаммад Иқбол Садриддин чӣ дорад? Ӯ эфир дорад имрӯз. Кай? Ҳамин рӯз. Хай, вай эфир дошта боша, мо эфир намекунем. Аммо оз ҳамира уточнить кунам, устод, ма дар читон телеграмтон менависам. Майли, ман ҳозир бинем ку, агар оё барнома дошта бошанд. Барои ки мисол вақте о дошта бошанд, аммо як боша байн даст хубтара да. Бале. Хоб, устод, мо ҳамин ҷавоб даҳем, як агар ягон чоплус шид, мо дар ҳамин байноем, устод. Майли, ин рӯз имрӯз прямой эфир будай Шуров, ба ҳамин хотир мо як соат, ним соати дига мешинем, барое ки бегоҳ наметавонем эфир карда. Ягон кас биёяд, тарафдорои Раҳмонов, поделить кунед, бародарои азиз, бимоне ҳамун лайкотуна, хоҳиш мекунем, ки мардам ҳамин ссылка мондагия дар зери ҳамин навор. Хош. Алмазака, мо дафъа даромада будам, нашо чӣ гап задам, интернетам безеб буд, гап зада натонистам. Инами бачаҳои тоҷик бисёр ғарибо налог метанад, 10 000, 8000, 9000. Чия я программа самозанятости. Масалан, медрои хита регистрация мекунӣ, мемонӣ ки мо тухм мефурӯшем, тухми мирғ. Доходи ямоҳам 27 000 ай. 27 000 13% налог месупорӣ, коғаз чиз метан, квитансия метан дар телефон. Любой ҷо меравем, квитансия мегузара. Ҳамин фақат ду миллатда мумкин неста, яке узбекда, яке тоҷикда, дигар ҳама миллатҳо мекунанд. Худо бизанашу, мегӯянд ки меоянд, мега э вай барои омад муҳоҷирора чӣ кард, ки муҳоҷирода осон шавад. Ягон чӣ намекунад барои муҳоҷиро. Бале, ҳаминҷа як меҳмон дорем. Салом алейкум, Амина, бифармо. Ва алейкум басалом. Сози, Алмаз, тинҷи, хубӣ? Ташаккур. Ман ҳамин шахсе ки пешаи бародар гап зад ку дар бораи лангарӣ, ман гапҳои дили мара гуфт, рости гап. Вақте ки ман эфирша тамошо кардам, видеоша, ҳамонҷо гуфтеста, ки ана мара мекушанд, ман шаҳид мешам, ман ихеле мешам, кимчи мешам. Ман гуфтам: е ҳайвон, ту ози и гапа мегӣ? Гуфти ам мардаки ози аму мақомоти эмомалӣ мебитра мекуша, ба бори ки меша муборизо ба шумо одамкуш беақлай чия. Аму лангарӣ гапи ҳаму, аму гапҳои ҳаму ба дили ма. Короче, касе амуда подписаться кардаги, бигирен, отписаться кунед. Нафоридан ҳамин блогеро. Иш қати иш ҷанг мешава, иш қати ва иш ҷанг. Ай куҷо мо обод мешем? Ай куҷо? Тоҷик ба тоҷик рост намегира и вообще. Ай куҷо мо ватана обод карда метонем? Ӯ қа гапзани бира дар Тоҷикистон блогерӣ кун, гапзан. Хачон ҳамин умный доно мегиранд, ки ба ма яча намефаҳмам. И қабиномусан и мардуми мо, ҳамин мардуми тоҷики мо ҳамин қадар дар ҳамин Россия зулмшон кардестиян, любой кора кардестиян, бо ҳамин хирагӣ кадан бешидиян. Чеҳрата бикаш. Овози ман ҳаст? Овози шумо ҳаст. Ҳамҷа Самсунг омада видео қати тарафдори пешвои миллатӣ. Ай сартон монам пешвотон. Самсунг тарафдори пешвои миллатӣ. Камерата бикаш ки бо Самсунг тарафдори пешвои миллатӣ. Салом алейкум. Камерата бикаш ки бо Самсунг тарафдори пешвои миллатӣ. Ина вақати ино гап зада меша. Чоплус буд чӣ? Фикрам хелакия. Аммо интернетотонро хуб кунем, ба бироем го эфир да. Ман ҳамин як чиза ҳайрон мешавам, ки интернети хуб надоранд, бо ай Раҳмонов дифоъ мекунанд. Бо мебироянд, забоношон дароз гап мезананд. Ай тоба кадам. Беномус, беномус, просто беномус шудагиан мардуми тоҷикмо, бесаводам шудагиан, беномусам шудагиан. Беномусишон ай ҳисоби бесаводишон ай охи. На самом деле Эмомалӣ кард, бесавод кард мардуми моро. Бовар ку, гапшунави ҳамин калазардои худозада шудем. Бале, Самсунг, салому алейкум. Наметавонад даромада охи. Ҳай, ака, чӣ мегӯй? Ино Ну, ширгиам бек сабур шававу баъд ай Эмомалитон. Ҳамара ахмақ карда гаштиян. Мардума бесавод карда, ранги гӯсфанд бори и тараф медавонандшона, ӯ тараф. Бале. Хай, майлиш, бародари азиз, Худованд шуморо нигаҳбон бошаю. Ба пеш, короче. Ташаккур. Дар паноҳи Аллоҳ бошем. Худо нигаҳбонтон. Хош. Мардум, Худо нигаҳбонтон. Манам мегӯм худоҳофизӣ кунам. Ин мардум имрӯз айрангиш дар коранд чи? Хош. Мардум, Худо нигаҳбонтон. Ҷан ати муборизи роҳи ҳақ, Худо нигаҳбонтон. Манам мегӯм ки Майл, паноҳ ба Худо, акам. Манам маззам нест ростиш. Худо нигаҳбонтон, иншолло ки бо суҳбат мекунем. Майл, Аллоҳ шифои комил диҳад, ака. Ташаккур. Худо нигаҳбонтон. Салому алейкум. Имрӯз мо сурати дусета шағғола мондем, мехостем ки меомадан қати мо суҳбат мекарданд. Мутаассифона намеоянд. Мо дар барномаҳошон мерем, қабулмон намекунанд. Бало ба пасшон. Чӣ гуфтани мардуми шарифи Тоҷикистон? Касоне ки лайк монда, бародарони азиз, метавонед ки лайкотонро бигиред. Ташаккури зиёд барои лайкотон, барои комментотон. Миннатдор. Мехостам суҳбат тӯлонӣ бошад, аммо камтар мазза нест. Наметавонам бисёр, қартиқам дард дорад. Иншаалло ки суҳбат мекунем пасон. Боқӣ Худо нигаҳбон. Салому алейкум.